симкартаи муҳоҷирон маҳкам мешавад ва муҳоҷирон дар 2025 чӣ хел симкарта гиранд. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Албатта ин хабари безеб аст барои муҳоҷирон. ҳоло муҳоҷирон бошад қисми зиёдашон агай смсро дар телефоншон қабул кардан, ҳатто дар баъзе бо забони тоҷикӣ ҳам меояд ки мувофиқи талаботи қонун оиди связ дар Русия нафароне ки ВНЖ доранд, РВП доранд ва муҳоҷир ҳастанд, ҳатман то 1 июли 2025 ЕБС едини биометрически системе бояд инро гузаранд ки вагарна симкортҳояшон маҳкам мешавад. Албатта ин чӣ минусҳо дорад? Агар рафту шумо ин системаро нагузаред, якум симкортҳои шумо маҳкам мешавад, дуюм картаи шумо маҳкам мешавад ва вақте ки имейлро гузаштед, симкартаи шумо ғайр аз телефони худатон дар дигар телефон кор намекунад. Албатта ин барои бехатарӣ аст, вале нафарҳое ки кортҳои Русия доранд вале худашон дар дигар ҷойҳо зиндагӣ мекунанд, барои онҳо бениҳоят душвор мешавад. Албатта ягона роҳ доред ки шумо нотариальни доверност ба ягон нафаре ки гражданин Россия аст равон мекунед ва онҳо метавонанд ки симкортҳои шуморо ба номи худашон гузаронанд ва корти шумо дар ин ҳолат маҳкам намешавад. Албатта ин як протсесси хеле мушкил аст ки гузаштанаш вақти зиёдро мегирад. Барои ин шумо бояд якум снилс гиред. Агар снилстон дар паспорти дигар бошад, бо як кашокаши дигар интизор мешавед. Баъд ин перевод паспорт бояд шумо ба МФЦ равед. Пас аз ин чизҳоро гузаштан шуморо ба ягон банк равон мекунанд, онҷо рафта яъне рӯи худатонро биометрия ва голоси худро мегузаред. Баъдан инро ба систем ба салони ҳамун ҷои симкартатон оварда дар он ҷо бояд шумо худро ба қайд гиред ва госуслуга кушода регистратсия кунед ки ин як вақти зиёдро мегирад. Вале мо дар телеграм канал ҳаминро бо текст як қадам ба қадам пункти 1, пункти 2, пункти 3 гуфта ҳамашро фаҳмондагӣ ҳастем ки силкаи телеграм каналро мемонам, он ҷо дароед як хонед, аз рӯи ҳамин ҳатман рафта симкортҳои худро ба қайд гиред. Хуб дӯстони азиз, боз як маълумоти дигарро барои шумо мерасонам ки бисёрии шумо медонед ки мо тӯли чанд сол аст дар системи телефонӣ, яъне телефон мефурӯхтем, вале якчанд моҳи охир бо баъзе сабабҳое ки дигар бизнесҳои калон гузаштем, мо ҳамин телефонро маҳкам карда будем. Вале то ҳол клиентҳои мо бениҳоят зиёд ҳастанд, ҳар рӯз занг мезананд, хоҳиш мекунанд, чун онҳо медонанд ки телефонҳои мо нисбати дигар ҷо албатта фарқ мекард, качествои хуб, чихол стеклои бепул, доставкаи бепул дошт ва гарантия дошт. Дар сурати мисол гирифтан агар телефон ягон дефект бурад, мо зуд иваз карда медодем ки хулоса якчанд плюсҳо дошт, вале то ҳол аз мо телефон мепурсанд. Албатта ҳол мо борҳои зиёд овардагӣ нестем, вале услугаашро айни ҳол кушодем ки бо ҳамон складҳои оптовие ки пештар кор мекардем, бо онҳо боз аз нав договор кардем ва акнун шумо метавонед ки кадом намуди телефонҳо дар кор бошад барои мо муроҷиат кунед ва бачаҳои мо телефонҳоро бо нархҳои арзон гирифта, упаковка карда, ҳатто чихолу стекло бепул ба шумо равон мекунанд. Доставкаи мо ба тамоми территорияи Россия ҳаст. Инчунин нафароне ки аз мо билет ҳам мехаридед, хушбахтона мо билетро ҳам боз вастанавид кардем. Акнун барои билет харидан ҳам шумо метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед ва авиакасаи мо аниқтараш кушода шуд ва шумо метавонед ки билетҳои самолётро бо нархҳои дастрас гирифта истифода баред.